салом. оғози як рӯзи кории дигар бароятон ба хайр бошад. дар оғози барнома ба таваҷҷӯҳи муҳоҷирони меҳнатии тоҷик мерасонем ки нисбати муҳоҷироне ки дар қаламрави Федератсияи Русия то имрӯз бо сабабҳои гуногун дар қайд нагузаштаанд, ҳеҷ ҷазои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ё дигар чораҳои ҳуқуқӣ андешида намешавад. бар асоси як фармони президенти Федератсияи Русия дар бораи чораҳои ҳуқуқӣ оид ба танзими вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ дар давраи пандемияи COVID-19 ки аз 18 апрели соли 2020 ба имзо расидааст, муҳлати амали ба қайдгирии муҳоҷирон, иҷозат барои иқомати муваққатӣ, барои истиқомат ва патенти меҳнатӣ ба таври худкор ё автоматӣ дароз карда шуд. вале хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз муҳоҷирони меҳнатии муқими Русия даъват ба амал овардааст ки то 15 июни соли равон ба шӯъбаҳои ноҳиявии муҳоҷират дар маҳалли зисташон ҳозир шуда худро ба қайд гиранд ва будубоши худро дар Русия тамдид намоянд. дар акси ҳол ба таври автоматӣ ба рӯйхати шахсоне ки вурудашон ба Федератсияи Русия манъ аст шомил мешаванд. ба рақами телефони намояндагони хадамоти муҳоҷират дар Тоҷикистон ва Русия дар сомонаи радиотoj.tj ошно шавед. суроғаи асосиро мо дар зери видео мегузорем. ҳамчунин дирӯз кормандони вазорати корҳои дохила дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ҷавони 23 сола ва ноболиғ 17 соларо бо гумони тайёр кардан ва ба муомилот баровардани пул ё коғазҳои қиматноки қалбакӣ дастгир карданд. бино ба иттилои вазорати корҳои дохила, ин сокинони шаҳри Норак дар давоми моҳи март ва апрели соли ҷорӣ бо мақсади ба муомилот баровардани долларҳои қалбакӣ аз марди 28-солаи сокини шаҳри мазкур купюраҳои 100 доллараи амрикои қалбакиро дастрас намуда, ба ҷавони 28 сола ва марди 45 солаи сокинони ҳамин шаҳр ба фурӯш бароварданд. манбаъ меафзояд ки мувофиқи маълумотномаи ташхиси судии криминалистӣ, купюраҳои гирифташуда 7800 доллари амрикои қалбакиро ташкил медиҳад. хуб, мегузарем ба хабари дигар. 18 апрел духтарчаи 6 солаи сокини ноҳияи Ёвон ки бо модараш аз дарё об гирифтанӣ буд, ба об сарозер шудааст. гуфта мешавад ки баъд аз чунин ҳодиса модари 26 сола худро ба об партофта мехост фарзандашро наҷот бидиҳад, аммо натавонист ва худи модарро як хонандаи мактаб аз об берун овардааст. тавре кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар медиҳад, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Хатлон баъд аз гирифтани иттилоъ ба корҳои ҷустуҷӯӣ оғоз карданд, вале баъд аз як рӯз субҳи дирӯз ба онҳо муяссар шуд то ҷасадро тақрибан 500 метр поёнтар аз ҷои ҳодиса пайдо намоянд. сармураббии дастаи футболи клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиаи Тоҷикистон КМВА Помир Алиёр Ашурматов баъд аз 3 бохти пайҳами даста дар чемпионати Тоҷикистон аз вазифаи худ канор рафт. таври ховар ба истинод ба иттилои саҳифаи расмии даста хабар медиҳад, мутахассиси 52-солаи тоҷик бо хоҳиши худ курсии сармураббиро тарк намудааст. иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаро феълан Файзалӣ Давлатов ба уҳда дорад. тамошобинони азиз, шумо муфассали хабару гузоришҳои моро дар сомонаи радиотoj.tj мутолиа карда метавонед. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба бозори асъор. барои рӯзи 20 апрели соли 2021 1 доллар ба 11 сомони 32, 1 евро ба 13 сомони 61 ва 10 рубл ба 1 сомони 48 дирам баробар аст. мувофиқи тақвим 20 апрели соли 1940 дар ИМЕА аввалин микроскопи электронӣ ба намоиш гузошта шуд. дар ин рӯзи соли 1949 конгресси нахустини ҷаҳонии ҷонибдорони сулҳ баргузор гашт. соли 1958 клуби футболи Рубини Русия таъсис дода шуд. дар ин рӯзи соли 2020 пешвои миллат амфитеатр дар боғи ба номи Абулқосим Фирдавсиро ба истифода доданд. имрӯз дар Русия рӯзи миллии донорҳо ва рӯзи забони чинӣ мебошад. тамошобинони азиз, ҳамчунин шунавандагони гиромии радиои Тоҷикистон, ба диққати шумо мерасонем ки имрӯз дар мавҷи 104.7 FM соати 11:15 барномаи меҳвар ва соати 11:40 барномаи набзи сиёсат пахш мешавад. дар соати 12:15 шумо мустақиман барномаи танаффус ва дар соати 13:15 барномаи маърифатро шунида метавонед. соати 15:15 барномаи низом ва масъулият ва соати 16:40 такрори барномаи илм ва ҳаётро гӯш карда метавонед. дар соати 17:40 барномаи оригиналии маҷро ва дар соати 19:20 барномаи шомил
шомгоҳӣ шом ба хайр рӯи мавҷи 104.7 FM садо хоҳанд дод. Ҳама рӯза шумо дар Радиои Тоҷикистон барномаҳои таҳлилӣ ву сиёсӣ ва иҷтимоиро шунида метавонед. Моро дар сомонаи радиотoj.tj ва саҳифаҳои Радиои Тоҷикистонро дар Facebook, Instagram, YouTube, Telegram ва Twitter ҳамроҳӣ намоед. барои бо мо буданатон ташаккур.